Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, хонаи навбати мо дар ноҳияи Фирдавсӣ, Колхози Россия, кӯчаи Якатут қарор дорад. Нашуд реклама дӯстон дар номерои админ 915 61 53 53 занг мезанед, ҳатман кӯмак мерасонед. хоб деволи хона дӯстон аинҷа сар мешавад, забор то ҳамин айни ҳол дарвозаш краска рафтиста. Хона тайёр дӯстон. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим медорем ба даруни хона. гуфтем ноҳияи Фирдавсӣ, Колхози Россия, кӯчаи Якатут. Замин дӯстон 2.6 сотиқ, обши 6 дар хона, 328 квадрат. паҳми хона Н, дарози тарафи дарун 10, 9 ба 10 дӯстон. Канализатсия дора, хона ба кирпичи сурх бардошта шудааст. танҳои девор декоратив задагӣ ҳамаш стена. хона аз 4 ошуна иборат аст. 4 ошуна мансард дӯстон, якум ошунаша бигирем подвал аст. ӯзӣ медарем як маълумоти пуррара медиҳем дӯстон, нишон медиҳем. лесинсаша мебинем дӯстон, лесинса ба наздикӣ ҳама кафел мешавад. роҳи подвал аз ин тараф ҳам аст дӯстон, аз тарафи даруни бинорам ҳаст. хоб обши 6 дар хона гуфтем дӯстон, якум ошуна дар 3 дар хона, як кухня, як баня аст. 1.80 ба 8 метр аст. калидор пол ламинат, абой ҳаст. дарои падзака задаге, дарои қиматан, дарои вазбин да бурош қатиям. Якум хона 5 ба 3.10 дӯстон. ҳамаи хона ламинат дорад. як триза аст тарафи берун. натяжной потолок задагӣ. хоб демгиш аз тарафи дасти чапмон кухня мешавад. кухня 3.10 ба 3.10. кафел фартук ҳамаша задагӣ барои кухни гарнитур. ҳамаша гирбагир кафел ламинат. болушам хеле натяжной. чор 6 ба 3.10 дӯстон. дигари хона як триза аз бари хона. дистансияи девола мебинем, дистансия ҳаст. бари хона да болошам хеле фигура кадаги рамка. ростаки дӯстон ҷои душевой мешавад. болодам аз ҳамин тараф полни кафел задаги термикс. инҷа дӯстон шиша заказ кардагиам. шиша мешавад, поли маҳкам мешавад.
ролики. Хонаи сеюм 5 ба 3 خب میریم با دوم ошона агар подвала ҳисоб кунем дӯстон ба сеюм ба охирда подвала ба навор мегирем. ин лисинсо ҳамаш айсар краска мешаванд. دوم ошонаро ҳамахе калидораш калон 80 гуфтем ба 8 якум хона сар мекунем. Хонаи 4-6 ба 3-10 ростакиш ранги якум ошона душевой инҷа ванна мондагия дӯстон. Канализатсия ҳаст гуфтем. нӯҳуним ба 3-10 зали калон. Разведка, сим барои антенна, галогено, фигура, обои, полламинат, деталь люстра. нӯҳуним ба 3-10 балкон мешавад. дӯстон болои кухня буд, якум ошона дар кухня буд, дуюм ошона дар хона 3-10 ба 3-10 ҳамон размере ки дар кухня ҳаст. рӯстаки балкон меша, инҷа ҳамаш кафел мешавад. 3 ошона ҳам хеле потолокоша балконша чӣ кадага 2 ошона. хуб мерем ба 4 ошона мансард. мансард дӯстон холи холияй хона надора, холи калон кадагияй. як люстраи калон, баланди мансард дӯстон 4 хеле ҳам баландай. 4 ошона. از 4 طرف تریزه.
дуюм сеюм мошина дӯстон баландиш 3 метр, подвал 270, мансар 4 мошина 4 метр баландиш. Подвал 270. Ӯзи мефармем подвалам нишон дидем, подвал ремонт накардаге. То ин ки бибинем дӯстон ки бетон фундаменти соз бардоштаге. Ӯзи мерем подвалам ба нав мегирем. Гуфтем ки ду даромад дора подвал аз даруни бино ва аз беруни бино. Бетон система ва кирпичи сирх бардошта шудааст. Гуфтем фортушкаҳо мо аз баромади берун мебароем. Баро ҳама декоратив задаги. خب ҳамаи хонаро ба навор гирифтем. хонаора дӯстон, кадоме ки чизе намефаҳмам, маълумоти параллел номброи соҳиби хонаро мемонем, занг мезанем, ҳатман кӯмак мерасонад. як бор дига такрор мекунем ки хона қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, колхози Россия, кӯчаи Якатут, 2/6 сотиқ замин, обши 6 дар хона 328 квадрат. хона 9/10 10 тарафи дарун ҳисоб мешавад дӯстон. 9 паҳмиш бигем. Якум мошина да 3 дар хона, кухня, баня, дуюм мошина да 3 хона, баня, 3 этаж, холи калон, канализатсия ҳаст. хона ба кирпичи сирх бардошта шудааст дӯстон. баланди мансард гуфтем 4, баланди дуюму сеюм мошина, дуюм якум дуюм мошина беғазаи подвал 3, подвал 270 дӯстон. нархи хона $140,000 амрикоӣ муомила дорад. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерои телефон барои тамос 988 22 46 51. ватсап имо ҳаст дар ҳамин номер дӯстон. занг мезанен, муомила дорад. хоб бо мо бимонед дӯстон, дар канал обуна шавед. кадоме ки хонаи фурӯшӣ дорад, номерои админ дар болои экран ҷо шуда занг занед дӯстон, ҳатман кӯмак мерасонем барои реклама. раҳмати калон барои диққат. ногуфта намонем дӯстон, об ҳаст, свет проблема нест. документҳои хона ҳама 100%.